бародарои видео фақат барои барон дахл дора. Беҳрӯз я репере ку барои он дахл дора. ҳамун тақрибан 4 моҳ пеш дар як канали Авлод медиа як конкурс ташкил кардагӣ буд. Қатъи Абдурозиқ рекламаш кардагӣ буд. Агар ҳамон тамошо кардагӣ бошӣ, нархи билет 1500 гуфтагӣ буд. Короче ҳам хеле гап чап. Лично бародаро билет ки харидагия на ами одам мара лично рақамҳои билетиш 1600-1700 рӯй кардагия. Тақрибан ами билетош агар фикр кунем, тақрибан 1,5 миллион 2 миллион рубл ҳамон одам фурӯхтагия ами билетош агар бигирем. Хапай гӯшош тай тохӣ мегардай вообще ягон гап чап нест дар бора. Мо мақсад даъвои мо ами барон барои то ки сӯи моро ё бар бигардонӣ, ё ки